Ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд хайртон кунад. Дар метрои Люблино қарор дорем, присёска ҷазиш ҳастанд. Як кунем. Мошини фурӯшӣ Kia Ceed мегӯям бародаро 2015. Аввал як нозикӣ дора, нозикиш ахирун мегӯям. Нигоҳ кунед. Мошинча ба дараҷа свежиш фаҳмиде. Механика ман зарани бигӯм, мошин арзун нест. Ия кадме Kia Suvora ия мефаҳмам бародаро. Яъне ки мошин ба тамоми санъатиш хуб аст. Ина 1 миллион 100 мега. 1 миллион кожни салон ҳама тарафа хуб механик дӯстон. Бибинед дӯстони азиз. Мошин моторш пробег шада назар дорам 2000 2000 ба кадам хотир мегум ту. Ба хотире ки на суратша дори экран мебини. Моторш аз магазин пачка харидаги задаги. Мотори ҳами Kia Ceed пачка харидаги нав 2000 пробег дора. Ба ҳам хотир дӯстони азиз, мошин арзун нест. 1 миллион 100 мега хай чақчақ мекуне. Ба дили пар метуне занг бизани. Суратош дар рӯи экран. Аз номи Бобоҷон 88 занг бизани, гап зани бародари азиз. Ина 2000 ина пробег шабини 2000 ина 849 бидай. Хай 2850. Ина 2850 пробег дорам дӯстони азиз. Мошинчаи хуб, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. Ба дили пар занг бизани, аз номи Бобоҷон 88 салом биге. Хуб, ҳар мошине ки мо реклама мекунем, айдиста ҳами фанд фреб кардан бисёр ятшуна дахади я шаҳргара бечора таш писидаги шата хурд. Илтимос ҳар мошине ки мехаре ҳамин мошиноро бисанҷе баъд бигире. Пагар наги Бобоҷон писидаги реклама кард, писидаги дод. Яъне ки одами харидор бояд худаш ақл дорад. Ақл кунад, правильно? Ҳамон хотир худованд хайр кунад. Мошинча тен 2500 пробег пачка, мошинча пачка. Ба дили пар занг бизанед, писидаги мисидагиша ҳамаша бибинед. Иншаллоҳ ҳечи надорад, тоза. Аллоҳ хайр кунад. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ.